салом, ин барномаи сархати хабарҳост дар радиои озодӣ. наврӯзи шумо муборак бошад. дар ин нашри барнома дар бораи таҷлили наврӯз дар душанбе ва амрико, ҷузъиёти мулоқоти Путин ва Ҷинпин дар Москва ва бо ҷоизаи шаҳрдории Торонтои Канада, қадрдонӣ шудани табиби тоҷик Шаҳло Шарипова ва хабарҳои дигар мегӯем. тантанаи наврӯзӣ имрӯз дар душанбе ва дигар шаҳру навоҳии Тоҷикистон оғоз шуд. соати 3 субҳ аз дарвозаҳои пойтахт фойтунҳо бо рақсу суруд ба самти боғҳои истироҳатии пойтахт равона шуданд. ҷашни асосӣ имрӯз дар боғи Ғалабаи Душанбе гузашт. имрӯз 21 март ду ноҳияи пойтахт Сино ва Исмоили Сомонӣ наврӯзро ид карданд. дар назар аст ки ноҳияҳои Шоҳмансур ва Фирдавсӣ пагоҳ наврӯзро ҷашн мегиранд. дар Кӯлоб имрӯз бозори Капк гарм аст. ҳамкорони мо дар ин маъракаҳо ширкат доштанд ва гузориши онҳоро дар барномаи ахбор ҳамроҳ мебинем. дирӯз шом дар Вашингтон дар кохи сафед ҳам наврӯз ҷашн гирифта шуд ва маросим бо таронаи бо номи барои Шервон Ҳоҷипур шурӯъ шуд, ки ба рамзи эътирозҳои ахири Эрон табдил шудааст. дар ин маросим президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден ва ҳамсараш Ҷил Байден ширкат карданд. Байден гуфт, наврӯз занони Эронро барои мубориза барои ҳуқуқ ва озодиҳои бунёдиашон ташвиқ медиҳад. тарона, ки дар авҷи эътирозҳо аз марги Маҳсо Аминӣ дар идораи полис эҷод шуда буд, дар саросари ҷаҳон маъруф гардид. имрӯз дар рӯзи дуюми сафари давлатии президенти Чин Си Ҷинпин ба Москав қарор аст мулоқоти рӯбарӯи ӯ бо раҳбари Русия Владимир Путин барпо шавад. ин сафари Ҷинпин баъди интихоби сеюм дафъаинаи ӯ ба мансаби президенти Чин ба Путин имкони нодири онро медиҳад, ки ӯ худро дар инзивои комил эҳсос накунад. бо оғози таҷовузи бедалели Русия ба хоки Украина, Москав зери таҳримҳои васеъмиқёси байналмилалӣ қарор гирифтааст. дар мулоқоти дирӯзаи ду раҳбар Путин иброз дошт, ки ҳозир аст ташаббуси Чин барои ҳалли низо дар Украинаро баррасӣ кунад. дар Вашингтон сухангӯи қасри сафед аз Ҷинпин даъват кард то Русияро ба эҳтироми соҳибистиқлолӣ ва тамомияти арзии Украина ташвиқ кунад. ҷон Кирби сухангӯи шӯрои амнияти миллии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, раҳбари Чин бояд таъсири таҷовузи Русия ба хоки Украинаро бо президенти Украина Владимир Зеленский арзёбӣ кунад. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз он нигарон аст, ки Чин имкон дорад ба Русия аслиҳаи кушанда содир намояд. созмони дидбони ҳуқуқи башар Human Rights Watch қарори истирдоди Абдуллоҳи Шамсиддин, як фаъоли ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломиро аз олмон интиқод ва аз мақомоти Берлин тақозо кардааст, ки барои озод кардани ин марди 33 сола ба Тоҷикистон фишор оварад. Ҳю Вилямсон, раиси бахши Аврупо ва Осиёи марказии ин созмон, дар исороте, ки 20 март нашр шуд, гуфт, мақомот дар олмон замони истирдоди Шамсиддин дар моҳи январ дар бораи хатари бо бадрафториву шиканҷа рӯбарӯ шудани ӯ хабар доштанд, вале боз ҳам ӯро ба Тоҷикистон фиристоданд. мақомоти Тоҷикистон ҳеҷ гоҳ хабари истирдод ва боздошт шудани Абдуллоҳи Шамсиддинро тасдиқ накарданд. баъди қариб 2 моҳи бехабарии оилааш 7 март ҳамсари ӯ гуфт, ки Абдуллоҳи Шамсиддин дар як занги телефоние гуфтааст, ки дар боздоштгоҳи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ аст, вале маълум нест, ки ӯро бо чӣ иттиҳоме боздошт кардаанд. даҳҳо муҳоҷири тоҷик, ки аз пардохт нашудани маошашон дар Мариуполи ишғолӣ шикоят доштанд, мегӯянд, пас аз гузориши радиои Озодӣ дар ин бора корфармо маоши онҳоро барояшон расонидааст. 2 ҳафта пеш гурӯҳи муҳоҷирон шикоят карда буданд, ки моҳҳо боз дар шароити сахту душвор кор мекунанд, вале маошашон пардохт намешавад. шаҳри Мариуполи Украина, ки моҳи майи соли гузашта аз ҷониби Русия ишғол шуд, дар пайи ҷангҳои сахт ба харобазор табдил ёфтааст. ҳоло Русия талош дорад бо кӯмаки муҳоҷирон онро бозсозӣ кунад. дар ин бора гузорише дорем, ки онро соати 17 ба вақти Москва ва соати 19 ба вақти Душанбе дар барномаи ахбори Озодӣ тақдим мекунем. дӯстони Муҳаммадалӣ Саидов, варзишгари тоҷик, ки дар Амрико даргузашт талош доранд ҷасадашро ба Тоҷикистон интиқол диҳанд. варзишгари 29 солаи муҳорибаҳои омехта ё ММА бар асари хунрезии мағзӣ рӯзи 18 март даргузашт.
مقیم یک تن از دوستان او روز 20 مارس در صحبت با رادیو آزادی گفت که او چند هفته در حالت بیهوشی یا کما قرار داشت، ولی روز 18 مارس طبیبان او را از دستگاه نفسکشی جدا کردند. سبب این تصمیم پزشکان معلوم نیست. پزشکان گفتند محمد علی سعیدов بر اثر ضربه سخت در سرش به چنین حال گرفتار شده است. دوست سعیدов همچنان افزود که از محمد علی 4 طفل خردسال باقی مانده است و دوستانش برای آنها معرکه جمع‌آوری مبلغ را براه ماندند. در شهر تورنتو کانادا اخیراً یک زن تاجیک برای تلاش‌هایش در سمت کمک به خانواده‌هایی که فرزندی دارای مشکلات در خودماندگی یا اوتیسم دارند جایزه به نام اگنس مکفیل شهرداری تورنتو را به دست آورد. شهلا شریفه و سابق دختری چشم از تاجیکستان 5 سال پیش سازمان شبکه کمک به در خودمانده‌های تورنکلیف پارک را تأسیس داد و حالا با 70 عائله محلی اساساً مهاجران و جمعیت مسلمانان یاری میکند. 4 ساعت بعد در برنامه اخبار آزادی مصاحبه شهلا شریفه و با رادیو آزادی تقدیم می شود. و حالا قرب اسعار که برای امروز از جانب بانک ملی تعیین شده است: 1000 روبل روسی مثل دیروزه 141 سومانی و 50 درم، $1 آمریکایی 10 سومانی و 91 درم و 1 یورو 11 سومانی و 64 درم است. این بود سرخط خبرها تا این ساعت. 4 ساعت بعد در برنامه اخبار آزادی و میخوریم.